салом алайкум дӯстон. Шумо метавонед маҳсулотҳое ки ба шумо лозим аст аз барномаи Pinduoduo прямо аз заводҳои Хитой харед, аз магазиноневу аз заводҳо харед. Мисол инам ё ҳамаш магазин ҳастанд, ё ҳамин маҳсулотҳо аз завод гирифта дар магазин мондагӣ, ҳамин магазин ба шумо фурӯхта мешаванд. Барои ин болоро нигаред, дар боло ҳастай ина ҳамида медароем. Ида ки даромадем, дар боло нигоҳ мекунем. Аёхирони якум ман нишон медиҳам. Ҳамида медароем. Ида ки даромадем, нигоҳ кунед, рақами 47 ҳастай. Рақами 47. Ина рақами 47. Ҳамида медароем. Рақами 47. Ина маҳсулотҳо ҳамаш ҳастанд. Ҳатто бо фирма агар оз аминро перевод кунем, ҳамин маҳсулотҳо аз кадом шаҳри Хитой ҳастанд, ҳамаш ҳаст ҳамин маҳсулот дар кадом шаҳри Хитое. Ҳам нархи арзон қатӣ. Агар видео маъқул шуда бошад, обуна шавед, лайк монед, видеои дигарро интизор шавед.